салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба шаҳри даври 23-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври 23-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум ҳарчанд дар ҷадвали мусобиқа таъсири калон нагузошт, вале бозиҳои ҷолиб ва рекордҳои таърихӣ ба миён овард. махсусан рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои мавсим ки аз ҷониби як футболбози дастаи Старовшан ба қавле пора гардид. мухлисони футбол на танҳо дар тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон кайҳо боз фаромӯш карданд ки як футболбоз дар як бозӣ зиёда аз 5 ё 6 гол зада бошад. аммо инро Илҳом Баротов, футболбози дастаи Старовшан, нуқта гузошт. дар бозии дастаҳои Старовшан ва Душанбе дар даври 23-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум Илҳом Баротов аз ҳайати Старовшан ба задани 10 гол даст ёфт ва Старовшан бо ҳисоби умумии 13-3 ғалаба ба даст овард. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ки футболбози дастаи Моҳир Шоим Боев бо 26 гол пешсаф буд, баъди ин бозӣ тағйирот ба миён омад ва Илҳом Баротов бо 31 гол мавқеи аввали рӯйхатро моли худ кард. ин баъди солҳои зиёд аввалин декатрик аст ки дар футболи тоҷикистон ба қайд гирифта мешавад. дигар ҳама чӣ дар ҳамон маҷрои худ аст. панчер бозии марказии худро муқобили Парвоз бо ғалаба паси сар кард ва ҳамчун лидери ҷадвали асосӣ боқӣ монд. ҳулбуг низ имтиёзҳояш боз афзун ёфт ва бинобар сабаби ғалабаҳои Старовшану панчер дар ҳамон мавқеи сеюми худ аст. аммо аз ҳама асос интрига ё худ ҷаззобияти рақобатҳо дар арафаи хотимаёбии мавсими футболӣ ҳанӯзам боқист ва мухлисони 5 дастаи ҷадвал ҳоло ҳам барои рӯйхати лигаи олӣ дил ба умеданд. дар ин баробар ҳамчунин бозиҳои мавқуфшуда як дар вақтҳои пешбинишуда баргузор мегарданд ки дар ин нашр дар ин маврид низ ҳарф хоҳем зад. бояд бигӯем ки бозиҳои мавқуфшуда яке аз маҳакҳои асосии тағйирёбии мавқеъҳои дастаҳо дар ҷадвал ба ҳисоб меравад ки метавонад тақдири ҳатто дастаҳои миёнаҳоро ҳаллу фасл намояд. ягона дастае ки рақобатҳояш дигар ягон аҳамияте надорад, ин гулистони шаҳри Гулистон аст ки то ин дам ҳатто ягон имтиёз ба даст наовардааст ва бо ҳисоби математикӣ шонсе аз таххонаи ҷадвал роҳҳои ёфтанро низ надорад. аз ин рӯ дар ин давр муқобили Шодмони Ҳисор дастаи мазкур ҳатто ба бозӣ ҳозир шуданро муҳим нашуморид ва наёмад. сараввал мехоҳам нисбати як бозии мавқуфшуда ҳарфе зада бошем ки яке аз бозиҳои душвор низ барои ҳардуи дастаҳо ба ҳисоб мерафт. дастаи Старовшан дар майдони худ бо Шодмони Ҳисор рақобат кард ва ин бозӣ дар сурати бохти Старовшан метавонист ягон тағйироти ҷиддиеро дар ҷадвал ба миён биёрад. дастаи Шодмон ин мавсим ба яке аз сармураббиҳои кордоне ба мисоли Рустам Хоҷаев такя кард ки натиҷаҳои беҳтарини дастаро имсол шоҳид шудем. ин буд ки муқобили таҷрибадортарин дастаи футболи кишвар Старовшан бозии арзандаеро дар сафар ба намоиш гузошт. фурсатҳои зиёди голзанӣ ва дар чанд ҳолат ба танг овардани ҳариф ин натиҷаи заҳматҳои ҳайати футболбозони Шодмон буд ки Илҳом Баротови декатрик анҷом дода дар ин рақобат ба қавле аз дасташ чизе наёмад. хулас бо дастгирии бачаҳои Старовшан мо навори ҳаваскорона сабтшудаи ин бозиро дастрас кардем ки ҳаминак якҷо тамошо мекунем. бозии мавқуфшудаи дастаҳои Старовшан ва Шодмони Ҳисор дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум дар майдони марказии шаҳри Старовшан баргузор шуд. Старовшан бо рӯҳияи чемпионӣ ва дар ҳузури ҳазорҳо мухлисони дар минбар ҷамъ омада муқобили дастаи Шодмон бозии эҳтиёткорона нишон дод ва ҳатто фурсатҳои зиёди ба гол наздикро самаронок истифода бурда натавонист. дар қисми аввал ҳисоби дидор боз нашуд, ҳарчанд барои ҳарду дастаи имкониятҳои зиёд ба миён омад, махсусан барои футболбозони дастаи Шодмон ки дар ду фурсат қарибу дарвозаи дастаи зуртарини лигаро рахна мекард, аммо бахти футболӣ ба рӯяшон намехандид. ҳолатҳои баҳснок дар қисми аввал қариб ки ба қайд гирифта намешуд. қисмати дуюми бозӣ андаке аз қисми аввал фарқ дошт. ин буд ки дар дақиқаи 62-уми дидор ҳисоби бозӣ аз ҷониби футболбози дастаи Старовшан Насимҷон Расулов боз гардид. ҳамин тавр чанд фурсатҳои дигари ба гол наздик барои футболбозони дастаи Старовшан ба миён омад, вале то охири дидор ҳисоби бозӣ тағйир наёфт ва дастаи Старовшан ғолиб ва соҳиби 3 имтиёз гардид.
бозиҳои дастаи ҳулбук вақтҳои охир маркази диққати мухлисони футболи лигаи якум қарор гирифтааст, чун ҷазобияти асосии бозиҳои ин даста дар он аст ки ҳулбук барои мавқеи аз даст рафта мубориза мебарад. аз ин рӯ мо ҳамкорони худро ба ноҳияи восеъ равон намудем то бозии навбатии ин тимро ки муқобили Ориони Исфара буд ба навор бигиранд, вале бо сабабҳои номаълум дастаи Орион ба бозӣ наёмад. таҳлили ҳамкорони мо нисбати ин рақобат дар сужаи навбатӣ аст. бозии дастаҳои ҳулбуки восеъ ва Ориони Исфара дар доираи рақобатҳои даври 23-уми чемпионат мебоист дар майдони хонагии дастаи ҳулбук баргузор мешуд. ҳарчанд ба пешгӯии коршиносони футбол ҳулбук дар ин дидор шонси 90% дошту барои Орион ягон аҳамияте надошт, вале аз рӯи нақшаи пешгузоштаи лигаи футболи Тоҷикистон ин бозӣ бояд баргузор мегардид. дар соати муайян гардида ҳайати футболбозону мураббиён ва ҳатто ҳайати доварон ба майдон ҳозир шуданд ва минбари майдон низ пур аз мухлисон буд. аммо мутаассифона бо сабабҳои номаълум ҳайати футболбозону мураббиёни дастаи ҳариф ба бозӣ ҳозир нашуданд. аз ин сабаб ба дастаи Орион бохти техникӣ ва ба дастаи ҳулбук 3 имтиёз ҳадя гардид. яке аз бозиҳои ҷолиби дигар ин рақобати ду дастаи хушсалиқаи ҷадвали чемпионат Сарҳачии Ҳамадонӣ ва Сароикамари 5 буд. гап сари ин аст ки дастаи Сарҳачӣ ин мавсим аз таҳхонаи ҷадвал яку якбора ба ғалабаҳои пайҳам сазовор шуд ва қариб ба чоргонаи аввал наздик гардид. аммо дар ин миён боз бо чанд дастаҳои сахттарини ҷадвал рӯбарӯ гардид ки ба суръати ин даста халал ворид сохт, вале Сарҳачӣ бо дастаҳои сатҳи худ воқеан бозиҳои арзанда нишон медод. яке аз имтиҳоноти дигари ин даста дар ин мавсим бозӣ бо Сароикамари 5 буд ки бояд пеши мухлисони худ исбот месохтанд ки онҳо барои мавсими оянда комилан омодаанд ва вақти он расидааст ки барои рохати лигаи олӣ мубориза баранд. хулас ин имтиҳони навбатии Сарҳачӣ бо Сароикамари 5 чӣ хел сипарӣ шуд, ҳамкорон мушаҳир медиҳанд. дар даври 23-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дастаи Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ дар майдони худ бо дастаи Сароикамари ноҳияи 5 андари майдонӣ рақобат шуда барои дарёфти имтиёзҳои зарурӣ нерӯсанҷӣ карданд. дастаи Сарҳачӣ дар мавсими имсола барои рой ёфтан ба панҷгонаи беҳтарин дар лигаи якум талош меварзад ва дастаи рақиб Сароикамари ноҳияи 5 бошад дар охири мавсими имсола ба мушкилоти молиявӣ рӯбарӯ гардида барои боқӣ мондан дар лигаи якум майдондорӣ намуда истодааст. бозии имрӯза барои дастаи Сароикамар бо барор оғоз гардид ва баъди дарёфти тӯб дар як аксулҳуҷум дар дақиқаи чоруми бозӣ ҳамлавари меҳмонон Муҳаммадҷонов Расулҷон бо як зарбаи зебову ҳадафрас ҳисобро кушода дастаашро ба пеш баровард. ҳарчанд дар ин нимаи майдондорӣ шогирдони Қаноат Латипов пай дар пай дар назди дарвозаи рақиб ҳолатҳои голзаниро созмон медоданд, вале қисмати аввали майдондории дастаҳо бо ҳамин ҳисоб яъне 1-0 ба фоидаи меҳмонон ба анҷом расид. баъди ворид шудани дастаҳо ба майдон дар нимаи дуюми бозӣ имконияти голзании дастаи Сарҳачӣ дар назди дарвозаи рақиб беш аз беш зиёд мегардид. ниҳоят дар дақиқаи 57-уми майдондорӣ баъди иҷрои зарбаи стандартии ҳамлавари соҳибони майдон Давлатбек Латипов бо сар тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон намуда ҳамин тариқ ҳисоби бозиро баробар 1-1 намуданд. дар идомаи бозӣ бошад баъди хатои дағалонаи соҳибони майдон дар хати ҳимоя Хушқадамов Илҳомбек аз дастаи Сароикамар дар дақиқаи 83-уми майдондорӣ тавонист ки бо голи задаи худ боз ҳам дастаи меҳмононро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. дар нафасҳои охири майдондорӣ бошад Маъмурҷон Бутаев аз дастаи Сарҳачӣ дар дақиқаи 85-уми бозӣ тавонист ки голи муҳими дастаашро ба ҳадаф расонида ҳамин тариқ ҳисоби бозиро мусовӣ 2-2 намояд. ҳарчанд дар охири ин дидор дастаи Сарҳачӣ барои таъмини ғолибияти комили дастаашон имкониятҳои хуби голзаниро созмон дода бошад ҳам, вале онҳо натавонистанд ки дигар дарвозаи рақибро рахна намоянд. бозии охири хонагии дастаи Сарҳачӣ дар мавсими имсола бо дастаи Сароикамари ноҳияи 5 дар дербии вилояти Хатлон бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расида ҳар ду даста як имтиёзиро соҳиб шуданд. гӯем фурсатҳое буд ки мо метавонистем бозиро бо ҳисоби калон гӯем ғолиб боем, аммо садафсӯс ки ин футбол аст, тӯб ки надаромад гуфти ҳамин чизо намедарояд. барои ҳамин новобаста ба ин ҳаракат мекунем ки бо бозиҳои оянда да як бозии дигар бо Барқи Тоҷик мондааст тайёрӣ бинем ва ҳама раҳмати калон мухлисоне ки ниҳоят бисёр буданд дар майдон ба онҳо низ раҳмати калон гуфтанем. бозӣ нақс шуд ва имрӯз мо фақат барои ғалаба баромада будем ва ғалаба барои мо ҳамчун боду ҳаво дар кор буд ва ба мо муяссар нагардид ва бозиро мо бо ҳисоби 2-2 мусовӣ кардем
ҳолатҳои голзанӣ бисёр буданд ва хеле ки бачаҳо бахуд набуданд гӯё ки дар сафар бозӣ доштанд. бозиҳои дигари даври 23-уми чемпионат ба таври зайл сурат гирифтанд. дастаи Гулистон ба меҳмонии тими Шодмони Ҳисор наёмад ва бохти техникӣ дастаи Шодмонро пирӯз эълон кард. Парвоз дар майдони худ аз лидери ҷадвал Панҷшаҳри Балхӣ бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. дастаи Душанбе дар майдони худ бо дастаи Истаравшан дидор анҷом дод ки дар натиҷа бо ҳисоби бузурги 13-3 мағлуб гардид. ҷадвали асосии чемпионат ин навбат низ ягон тағйироти калон надорад. Панҷшаҳр шумори имтиёзҳояш ба 47 расид ва ҳамчун лидери ҷадвали мусобиқа боқӣ монд. Истаравшан низ аз Панҷшаҳр як имтиёз кам дорад ва мавқеи дуюмро моли худ кардааст. ҳулбуки восе бо 41 хол дар ҷои сеюм қарор гирифтааст ва дунболи инҳо дастаи Барчӣ низ яке аз муддаиёни асосӣ барои мавқеъҳои болоӣ ба ҳисоб меравад бо 41 хол ва таносуби голҳо дар мавқеи чорум маскан гирифтааст. дастаҳои Душанбе ва Гулистон дар таххонаи ҷадвал қарор доранд ва аз ҳама аҳволи бадро тими Гулистон дорад ки дигар шонси дар ҷадвал боқӣ монданро надорад. дастаи Душанбе ҳоло барои раҳо шудан аз ин хона кӯшиш мекунад. бозиҳои оянда яъне даври 24-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл сурат мегиранд. дастаи Гулистон дар майдони худ бо дастаи Душанбе рақобат мекунад ва дастаи Барчӣ бошад бо Сарҳадчӣ. бозии марказии давр ин дар иҷрои ду дастаи хуби мусобиқа Панҷшаҳру Шодмони Ҳисор доир хоҳад шуд. Ориони Исфара дар майдони худ парвози Хуҷандро интизор аст. дастаи Моҳир ки имсол ба қатори дастаҳои сахт шомил шуд, бозии мушкилеро бо ҳулбуки восе баргузор хоҳад кард. чӣ гуна гуфтем дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои чемпионат баъди декатрики Илҳом Баротов тағйиротҳои ҷиддӣ ба миён омад. масалан то ин дам футболбози дастаи Моҳир Шоҳин Боев ки бо 26 гол дар мавқеи аввал буд, ин навбат ин чиз иваз гардид ва футболбози дастаи Истаравшан Илҳом Баротов бо 31 гол мавқеи аввалро ишғол кард ва Шоҳин Боев бошад бо ҳамон 26 голи худ мавқеи дуюмро моли худ сохт. футболбози дастаи Панҷшаҳр Давлатбек Саидаминов бо 15 гол мавқеи сеюмро ишғол кардааст ва футболбози дастаи Парвоз Муҳсин Рустамзода бошад бо 12 гол мавқеи чорумро ишғол намудааст. футболбози дастаи Ҳулбук бошад Зоир Холматов бо 12 гол дар мавқеи панҷуми рӯйхати мазкур қарор гирифтааст. ин даври 23-уми чемпионати футболии кишвар буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд барои шумо шаҳру тавзеҳ додам. то даври дигар саломату сарбаланд бошед. хайр.